ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат номераи WhatsApp аст, 24 соат кор мекунад. Чизе ки фурӯшӣ дорем роӣ кунем, реклама мекунем. дар имза навор аз куҷо хона қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳое ки мо дар роӣ кардан аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ҳастанд, ки нархҳои арзон кати хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухта, шаҳри Кӯлон, дӯстони азиз ва тарафҳои Рӯдакӣ ва дигар тарафҳо ҳастанд. Обшим ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира ки аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ҳар куҷо роӣ кардаги ҳастанд, ҳамаша ба шумо реклама мекунем. хоб дӯстони азиз, кадоме то ки боз мегӯем ки мисол хона, замин, квартира барои фурӯшӣ бошад, дар рақамҳои WhatsApp роӣ кунем, реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 110 сомонӣ аст, ки камтар курс 1 сомон ҳамин бегап боло хестак. ва навора то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ, марамат лайкҳоро гузорем, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, сирочна ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати деҳоти Роҳатӣ, деҳаи Моикач. дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Роҳатӣ, деҳаи Моикач. ҳамин хел дӯстони азиз маълумот аст. Моикач. хоб 4.5 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки як хонаи калон дорад, ки хонаи намедонам 6 ба чанд аст, хонаи калон аст. боз дар дуруни хона як калидор мисли хона калидори чоркунҷаи калон аст. ванняк кухни дар дуруни хона. дӯстони азиз, хоб гирди хона маҳкам аст, бо об свей таъмин аст. дар пеши хона мактаб, магазин, дӯстони азиз, масҷид ҳамаш наздик аст, яъне ки маршрути тарафи то 9 километр тараф мегзарад, яъне ки маршрути 9 километр ба ҳамин хел мегузашта. калидори дӯстони азиз калон аст, метавонед ки мисол лед никнен, зиндаги кунен, кухни ванняк дуруст аст ва як хона зали калон дорад. хонаҳо ремонтош миёна, аз берун мисол ранг бо кардаги нест, аз дурун миёна барои зиндагӣ мешавад, яъне ки соза. хона мега дар сирочна фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ, ки боз мега муомила мешавад. чоҳи обам дорад, оби дигар хенам дӯстони азиз, 4.5 сотиқ замин бо ҷои хонакиниам дорад, лаби роҳ дай, аз ду тараф гӯё ки роҳ дорад. хоб 220 000 сомон аст, боз муомилаи хуб мешавад. дӯстони азиз, дар рақамҳошон аст, рақамҳои мегафон, прамои кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. магазин, масҷид, мактаб ҳамаш медпункт дар наздикиша. барои шахсоне ки мехарен сирочна бо арзон кардан метавонед ки тамос гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки сирочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. дӯстони азиз, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 3 хона кардаги аст, ки бо 3 хона дига дар боланд мешавад, ки метавонед проектша худтон туғрӣ кунед, яъне ки айни ҳол проекти дуошона хона аст, ки метавонед ки як ошонашам кунед мешавад, метавонед ки дуюм ошонашам мисол ки кунед. якум ошонаша ҳамагӣ 3 дар хона, қатъи калидор, кухни, баняш мешавад. дӯстони азиз, хона бо ғӯшти пухтаи проектҳои навкати хеле хона мешавад. метавонед ки бо проекта дига хел кардан метавонед. асосан хона худош проекти дуошона аст, бо ғӯшти пухта кати криша ночаспонда. метавонед мисол меташ кунед, метавонед ки як ошона карда мисол ки анҷом диҳед. хоб дӯстони азиз, хона мега дастсирочна фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ, ки боз мега муомила мешавад. мақсад баняк, кухни ҳамаш мега дар якум ошона. ва вариантҳои алишам дорад, ба ягом як хонага, ду хонага, ки 3 хонага боша мега, 3 хонага боша болоиш сум метавонад, яъне ки як хонага, ду хонага ба нархи боша алиш мешавад, агар 3 хонага боша болоиш шумода сум метавонад. сумаки нархи ҳамин хона бо ҳамин расходи кардагишон ҳамагӣ 260 000 сомон аст, боз мега муомила мекунем. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 87 кор мекунад, рақамҳои мегафон Тоҷикистон аст. ва дуюмаш рақамҳои растӣ ахираш 4804, инаш да WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. марамат вариантҳои алиши ва вариантҳои сумакӣ метавонед занг занед, маълумотша бо гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар тарафи мақсад ки Ҳоҷи Шариф, яъне ки Бешкепа, тарафи Ҳоҷи Шариф да. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки хонаи дуошона астае, ки 6 дар хона дорад. лесинсош аз дарун мебурад 2 этаж, 6 дар хона аст. дӯстони азиз, хайнами кадом хонаша ки суратша гирифтага аст, мақсад ки пешкаш кардага мо ба шумо расондем, боқӣ мондаша метавонед ки худтон гирем. мақсад калидору баняву ошхонаву кухни ҳамин чизое ки ҳамаш лозима дар дуруни хона кардага мисли ранги сексия бори зур
дар зимистон берун намебуред. Кухни баняш ҳамаш дурунда ҳастад. Хонаҳо ремонтҳои беҳтарин бо об сода таъмин ҳастад ва гирча маҳкам аст дӯстони азиз. خانه میگه دستفروش نمیگه فروخته میشه رسخود میگه کلان کرده یعنی که خانه خودش معلومه که رسخود کرده است خیلی با معامله دارد نرخ خانه را 700,000 سومان موندیان باز میگه معامله میکنیم یعنی که نزدیکی بزرگ شریف داده طرفی بشکپا نرخ خانه چه خیلی گفتم 70,000 سومان است باز معامله دارد خب این پراموی رقم مگافون ایسوبشون و رقمای واتساپشون کدوم تو که میخرید مرا زنگ زنید معلومات پورش از صاحبشون گیرین اگر شما در آخری خانه های فروشی زمین کوارتیر ماشین ягон техникаон компания ягон реклама бошудсон ази фурӯшӣ дар рақами болобуда рои ки реклама мемонем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ дар центри дарёбод гуфтагӣ аст соҳибшон 200 метр мегӯяд аз пости мақсад ки аз пости поёни корвон тақрибан мегӯяд як мақсад ки 200 ёки 2000 метр болотар аст дӯстони азиз бошем طرفی گیپرازه مخشوطکایی 29 مگه تو پیش خونه را میرواد. دوستان عزیز زمینشون خیلی مایدک است. خونه ها به ریمونت است. 2 سوتیق زمین دارد. یک 4 در خونه پیرمنه. خونه های برک کالیبر هم خیلی کتی. خونه ها در خیلی اشی زندگی نداره. خونه ها ریمونت طلب است. خب خیلی گیدش محکم 2 سوتیق زمین جای بو خونه کنی داره. میتونی که وایرون کنی ایسا کنی یا که میتونی همیدا ریمونت کرده زندگی کنی. همین خیلی معلومات. خونه میگه دستفروش دوستان عزیز فروخته میشود با نرخ 270,000 سومون. 4 дар хона дӯстони азиз кухни ҳоҷатхона ванна ва мақсад ки ремонташ миёна ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% обуш мегӯяд качалка яъне качайка хоб рақамҳои 918 рақамҳои whatsapp 02 метавонед ки занг занед маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред боз дӯстони азиз барои шумо як гапи дига кадоме ки мисол дар ҳамин навори мо агар хонаи маҳқулӣ ки наёфтак дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст то чанд сомона то кадом сотиқа аз квартира мо дар видео оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем лайк казанед навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар уртабузашда 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хонаи навсохта барои зиндагӣ мегӯяд мешавад об сӯяи дӯстони азиз мегӯяд дорад خب 3 در خانه قطعی بانیا دیگه چه شده درشت است خونه ها خیلی ریمونت داره برای زندگیتون میشود خب خیلی ندونن معلومات چرا دیگه صاحبشون کم گفته است زمینش گفتم چند در خونهش گفتم بانیا خود درشت است آب شده است نرخ خونه میگه 220,000 سومانی است باز میگه معامله میشود تا قصد سومی خوله علیش پالیش نمیشود 220 رقمش است رقمای ویبر رقمای واتساپ شون شخصایی که میخواین که اویدم خونه اگه معلومات گرفتن اگه سوال زیادی زنگ زنید معلومات گیرین ما هم خانه دوستان از رکلام میکنیم هم زمین هم کوارتیر هم ماشین مرمت کدومی که میخواید داره رکلام میکنیم کدومی که میسور اگه ماشین خر خانه خر زمین خر در کامنتارمون نویسید ما در ویدیو آینده گفتگوش پیشکش میکنیم در ویدیو میگذاریم با ششم کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه در نویای سینو گیپرازیم یک خانگاه کوارتیر است که در یک ماشونه قرار دارد دومی 4 ошона است که 38 کвадрат метр است. باب سوی تامین است. حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کوخنی، ترمیز، وانا، آب سوی این دوموی نو نیست دوستان. دوموی مثلا که پیشینه است. خیلی با ریمونت خیلی برای زندگی میشود. تلویزیون ریشوتگی با همه شرایط زندگی. نرخ کوارتیر را صاحبشون موندیان 310,000 تومان موندیان باز میگه معامله میشود. یک خانگاه یک ماشونه 38 کвадрат دوستان است با همه شرایط زندگی نرخ کوارتیر 310,000 تومان است معامله دارد. اگر شما در معقول که باشه مقصد که خوین اگون واریانتاتون هم میسو پیشکش کنید که مثال سومکی میگیرین در رقم‌های 918 و رقم‌های واتساپشون زنگ زدید معلومات گیرین. راست که معلوماتش صاحبشون بسیار بعد گفتگو است همین قدر مقصد که ما تونستیم با شما فهمیدیم باقی مونده معلومات زنگ زدید پرسید. میگذاریم به هفتم خانه فروشی نازی حولگی است دوستان باید تایید است از شهر دوشنبه پایتخت در نویای سینو طرف زرافشان از کوچه زفر. خب از خانه میگه تو روی کلان میگه تو مقصد چی شد تقریبا پیاده میگه 10-12 میلیون میگه راه است. دوستان عزیز 3 سوتیق زمین مساحت دارد که 4 خانه کردگی است که با ریمونت‌های زمانوی با آب سوی تامین است. حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کوخنی، ترمیز. خب کوخنی کلان میگه دارد دوستان است. مقصد که کلیداری کلان درسته. خب обши ба ҳама шароитҳои зиндагӣ ва вариантҳои алишӣ мешавад ба ягон квартира аз тарафҳои 9 километр ёки
тарафҳои баданасос мегӯяд мақсад ки алиш мешавад, алиш ба квартира. ва сумаки нархи хонара 415 000 сомон гуфтаи соҳибшон боз мегӯяд муомила мекунем. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. вариантҳои алиши ба квартира сумаки 415 000 сомон аст бо муомила дорад. марамат хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ремонтҳои беҳтарин. ина бо диққат навора тамошо кунем, баъд дар соҳибшон занг занем. агар шахсоне ки ягон хона замин квартира доранд хоҳанд ки реклама монда, марамат дар рақамҳои болода 2020 WhatsApp дорем. сурат маълумот чоро кунем, реклама мемонем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Чаман гуфтага аст дӯстон, Чаманзорда. хоб тарафи Чаманзорда пушти мактаби нав болои қилъаи 6. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки тақрибан хонаҳош як 3-4 дар хона дохтага аст, болош нопӯшонда дӯстони азиз. хоб 4 сотиқ замини ҳамвор, хонаҳош дохтага аст, болош нопӯшонда. гирда ба нашда одамо зиндагӣ доранд дӯстони азиз. хона мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ. пеши дастон аз мактаб будай хай, мактаб мачаи лозимӣ, сохтмонош нопурра, тарафи Чаманзор. марамат оиди хона шумо ягон маълумотҳои зиёдтӣ хоҳед агар фаҳмидан, аниқтар кардан дар рақамҳои поёмда аст, мегафон занг занед, маълумотша гирем. лайк казан, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як сехонага квартираи фурӯшӣ астае ки аз шаҳри Душанбе Срочна дар Гипразем дар Тоҷирон достони азиз, канешкаи машрутаҳо. сехонага квартира астае дӯстони азиз ки дар 12 ошона қарор дорад, 74 квадрати метра. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни достони азиз дорад. хоб хона дӯстони азиз мақсад документош мегӯяд шартномавӣ аст дӯстони азиз. хоб ҳамаи усулиёш мегӯяд дорад дӯстони азиз. хоб ва дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 470 000 сомонӣ. ахири ҷои сомгириш мегӯяд 410 000 сомон, дигар арзон намешавад. дӯстон аз бо маълумотша мегӯям шаҳри Душанбе дӯстони азиз, хоб тарафи Гипразем дар Тоҷирон, канешкаи машруткаҳо. хонаҳо бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастанд. марамат метавонед ки маълумотҳои пурраша аз соҳибшон гирем. хоҳиш мекунем ки одамое ки ҳамин навора тамошо дорен, ялайкира дареғ надорен, занен ва агар имконат бошад навори моро дар рафиқотон дар сайтҳои худтон падисаш кунен, чӣ хона ки лозиме нависед пешкаштон мо мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Хурғонтепа, дар Кривой, кӯчаи Кайҳонобардор, назди литсеи туркӣ. духонага квартира астае ки дар 4 ошона қарор дорад, 53 квадрати метра. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз. хона мега тайёра бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки ремонташ нав кардагӣ аст, кӯчаи Кайҳонобардор, назди литсеи туркӣ, яъне ки Кривойда. хоб дома хариден суратша дастрош намегӯяд мефурӯшем бо нархи 360 000 сомонӣ. гуфтиян соҳибшон нархи квартира, боз мегӯяд муомила савдо дорад. нашуд алишине тоқа суми хӯлия дӯстони азиз. марамат шахсоне ки мехарен ягон вариантҳои дига дошта бошен, дар рақамҳошон занг занем, бо худтон пурсед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар қилъаи 6. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як хонаи веремика кардагӣ, мисли як намедонам як нависагу як хонача кардагӣ аст. дар қилъаи 6 шаҳри Кӯлоб аст. нархаш мегӯяд 35 000 сомон аст, боз муомила дорад. замини ҳамвор гирд ва нашда одамо зиндагӣ доранд, срочна фурӯхта мешавад, нархи арзон гуфтесиян. ина рақамошон аст ва вилон шахсоне ки мехарен ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен, агар оиди ҳамин замин фаҳмидан, занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. шумо дам агарам халӣ хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки хоҳед ки ягон чизи фурӯшӣ бошад барои фурӯхтани сумтон, марамат сурат маълумотро дар ватсайи болода рӯ кунед, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбон намоед.